Бародаро, салому алайкум. Ман ҳамин стаканчико ёрӣ меравам. Шаҳри Панҷакент, ҷамоати деҳоти ёрӣ. Инҷа 500 донай. Так сортои так шантон бисёртар кардем. Барои ки территорияи Панҷакента шантон беҳтарин сортай. Территорияда бисёр маъқул шудагиай. Бисёр погодада муносибай. Так дальше М1 кардем 100 дона камтар. Дальше остальниш мондагиш ҳамаш FT бародар 3 сорт равон кардем, чтобы ин 3 сорти ҳамаша бинан. А так беҳтарин шантон FT М1 барои гул бародаро. Ҳамин касе ки асал парварӣ мекунад, гул бисёртар дар кор мешавад. Инҷада ҳамаш инҷа шантонгу FT коробкада ҳамаш навистагӣ, количествош дигариш ҳамаш ҳаст. Бо инҷада дигариш так инҷада М1 ба фикрам чӣ кардагиян, бо коробкадаш навистагӣ. Так коробкада ҳамаш навистагӣ FT будай бародаро. Инҷада FT. Баъд я 20 донаи дига партов тиш кардем. 20 дона партов бародаро. Чтобы ҳамин клиентҳо аз мо розӣ шаванд.